тамошобинони азиз, агар ёдатон бошад, Баҳрини Сабур як наворе пешниҳод карда буд, ки кӯдак ҳамроҳи бобояш ба дашт меравад ва худ аз худ пас аз он ки бобояш ба назди асп мераваду меояд, кӯдак нест мешавад ва имрӯз 16 сол мегузарад, аз ин кӯдак ҳатто хабаре нест. Бисёриҳо мегӯянд, ки ӯро кадом паррандае бурда бошад, уқоба мисли. Аммо ҳамин духтаре ки шумо дар навор мебинед, ман қайша бафаҳмам ки духтарам куҷоштагия. ҳулда куҷои ҳастаи миёвимша, хайму ҳамихе ба умедем ки манам хе гирия кардаму ба падарам гуфтам ки ман ба назди модарам меравам. Гарчанде ман медонам инро ҳама қабул кардан, вале ман ба ин чиз бовар надорам. Ман то ба ҳол бобояш як лаҳза инҷо ӯро гузошту худ ба самти чорво рафт. ман дар роҳ мерафтам, медидам ки ягон духтарак бо модараш аст. Аллакай ҳамон чеҳраи модарам, ҳамон давраҳои кӯдакӣ ки ман бо модарам. дар чандсолагӣ баъд фаҳмидед ки мақсад ки фарзанди ҳамин хонавода набудед? Дастхат имзо карданд, яъне забонхатро имзо карданд ки мо аз баҳри ҳамин фарзанд мегузарем ва сабабашро низ. бонувони азиз, ҳамаи шумо Мадина Бонуро мешиносед ки тӯли 4 моҳ мешава. ман шумода реклама кардесам, ногуфта намудад ки чандин апа ва хоҳаро даромада регистратсия карда аз 5000 то 15000 сомон маош гирифтесан. шумо ҳам метавонед ки худи ҳозир ба рақамҳои ватсапаш нависен, шумо дар 1000 рубл тӯҳфа мекунад, ҳамкора дар муддати 1 рӯз мефаҳмонад. ҳар моҳ ҳамчунин аз тарафи ширкати Фабри ҳар гуна тӯҳфаҳо ва Мадина Бону пешниҳод мекунад ки шахсоне ки ба зинои директор рафта мерасад, як ангуштарини тилло тӯҳфа карда мешавад. худи ҳозир шансро аз даст надиҳед, ба Мадина Бону муроҷиат кунед. дуруд тамошобини азиз, инак барномаи мо унвон дорад рӯбарӯ. меҳмони барномаи мо ягон сароянда ҳам нест, ягон блогера ҳам нест, як шахсияти номдор ҳам нест, як духтари оддӣ аст, вале бо вуҷуди зиндагӣ номардиҳои худашро дар ҳаққи ӯ карда бошад, вале ӯ мехоҳад ки аз минбари мо ана ҳамон қисмати зиндагии худро бидуни ягон пинҳонӣ нақл кунад. Фирӯза Боева меҳмони барномаи мо шуданд. биёед дар дили ин духтаракро аз забони худаш беҳтараш мешунавем. Фирӯза Бону, хуш омадед. салому алайкум акай Рустамҷон, ташаккур ба шумо ки маро ба барномаи худ даъват кардед. мегӯянд ки агар ки қисмат ё ки зиндагӣ инсонро ба дараҷае агар ки нашиканад ё ки наафтонад, ӯ ҳеҷ вақт лаб во намекунад ба ягон нафаре. дар зиндагӣ чӣ номардиҳо тақдир ба шумо раво дид? албатта мегӯянд ки то коса пур нашавад, лабрез намегардад ва ман дар зиндагӣ сараввал зиндагӣ бениҳоят зиндагии хуб буд. айёми хурдсолӣ ҳамроҳи падару модар ва аз замоне ки падару модар аз ҳам ҷудо гаштанд, ман дар он вақт ҳамагӣ 10 сол доштам, яъне дар синфи сеюм таҳсил мекардам. то замоне ки 10 сола будед, зиндагиятон хуб буд? албатта бениҳоят ман як духтар будам, бениҳоят эрка будам. падару модар ба ман меҳрубонии бениҳоят хуб доштанд. дар ҳолате ки падарам мехост ки мақсад писар дошта бошад, аз ҳамин сабаб онҳо аз ҳам ҷудо гаштанду падарам ин баҳона шуда наметавонад? хайр, ман дар он айём хурд будам, аз ҳамин сабаб намедонистам ки байнашон чӣ муноқиша аст. нофаҳмии зиндагӣ ва зиндагии 14-солаи падару модарамро яъне вайрон гашт ва ман дар ҳамон айём бо ҳамроҳии падарам мондам. чаро ба модар не? мақсад ман акай Рустамҷон бештар ба ман савол медоданд дар мактаб ки падаратро дӯст медорӣ ё модаратро? аз сабабе ки падарам ба ман бениҳоят меҳрубонӣ мекарданд, ман дар ҳама ҳолат падарамро интихоб мекардам ва дар ҳамон вақт ман фикр мекардам ки бо ҳамроҳии падарам ба ягон меҳмонӣ меравем ва вақте ки онҳо аз ҳам ҷудо шуданд, ман ҳамроҳи падарам ба хонаи амаам рафтем ва аллакай ман меистодам 2 рӯз ё 3 рӯз бе модарам тоқат карда метонистам. баъд вақте ки аллакай 2-3 рӯз гузашт, ман аз падарам модарамро пурсон шудам ва дар ҳамон ҳолат падарам ба ман гуфт ки мақсад дигар мо бо модарат зиндагӣ намекунем ва ҳамин хел модарам ба сафари яъне Москав сафар кардан, барои кор кардан, бале ба муҳоҷират сафар кардан. ман ҳамроҳи падарам будам ва падарам оиладор шуданд ва аз оилаашон соҳиби фарзанд гаштанд, як писарча ва он ҳамсари падарам худ як писари дигар дошт ки ӯ ҳамагӣ 2 сол дошт ва ӯ ҳам низ фикр мекард ки ман апаи
яъне ҳақиқию ҳастаму падари ман падари асосии вай. Ва дар ҳамин байн мақсад чӣ нофаҳмӣ шуд ман намедонам. Падарам ҳамон меҳру муҳаббату ҳамон дӯстдориву ҳамон як бора гум шуд. аз худи шумо? Бале, то ба дараҷае омада расида буд ки падарам бо ман, яъне вақте ки ба Россия сафар кардан, падарам ба ҳамсарашон занг мезадан, бо ман суҳбат намекарданд. Ман худ намедонистам ки сабаби ҳамаи ин, яъне шояд нафари сиёҳ мекард шуморо. инашро намедонам. Ва ҳамин қадарашро медонистам ки худ ба худ фикр мекардам ки шояд ӯ аллакай фарзанд дорад, ҳушу хаёлаш ба фарзанди худ банд аст. Вале боз ҳамон меҳру муҳаббате ки айёми хурдсолӣ ба ман медод, ҳамон меҳру муҳаббат яъне дар дили ман ҷо буд. Ва ҳама ин корҳоро нодида мегирифтам. Ва аллакай рӯз то рӯз калон шудам, яъне синфи 6 мехондам. Падарам вақте аз муҳоҷирати меҳнатӣ омаданд, тамоман муносибаташон бениҳоят сард буд. Чӣ хеле ки намехоҳӣ ҳаминро дар ҳамонҷо дидан. Баъд як рӯз ман аллакай ҳама ҳамин дардо аллакай уже вазбинӣ мекард. Баъд ман ҳамхе гирья кардаму ба падарам гуфтам ки ман ба назди модарам меравам. Аллакай фаҳмидам ки модар ҳамавақт барои фарзанд месӯзад ва доимо модарам занг мезадан, гирья мекарданд ки мақсад ба хотире ки ман бо модарам намондам. Худ низ пушаймон шудам ва вақте ки модарам занг мезадан, аллакай дигар ҳамхе чашмонам ашк ҷорӣ мешуду наметавонистам гап задан. Ҳатто то лаҳзаҳое мешуд ки телефонро хомӯш мекардам. Ва вақте ки ман вақте ба падарам гуфтам ки ман мехоҳам ҳам ба назди модарам равам, падарам ҳамон лаҳза ба ман як суханро гуфт ки ин сухан то ба ҳол ман аз даҳони ягон кас нашунида будам. Ҳатто модарам ба ман ягон мисол коре накарда буд ки ман ҳамон чиза фикр кунам. Баъд вақте ки падарам гуфт ки тонеро модар мегӯю, модари ту нест. Баъд амин суханро гуфту ман дигар ҳеҷ чиз дигар дар пеши чашмам, дилам аз ҳамаи чиз монд. Фикр кардам ки ман дигар ҳеҷ касам дар ин дунё. Баъд ҳама он бадиву ҳама он хунукназаронае ки падарам ба ман мекард, ана ҳамон лаҳза ҳамон чиз пеши назарам хеле пардавурӣ рафту фақат сабр мекардам. Ҳатто то лаҳзаҳое буд ки дигар намехостам ба корҳое ки барои худро нест кардан даст задам. Ва ягона он чизе ки пеши назарам меомад, ин модарам буд ки он кас ба хотири ман кор карда истодааст. Дар хунукӣ, яъне азоби мисол ҳамон дурӣ аз оилаи худ, дурӣ аз фарзанд, дар шаҳри мисол мусофир, дар ҳавои сард кор кардан, ҳамаи ҳамин чиз пеши назарамро гирифту сабр кардам. дар хонаи падар? Бале, дар хонаи падар. Ва то ҳамон вақте ки модарам биёяд ва ман дар синфи 8 мехондам ки модарам омаданду аз падарам хостанд ки ман духтарамро мегирам. Баъд сараввал падарам монеа гашт дар ин чи. Баъд ҷанҷол ҳам карданд? Бале, ҷанҷол карданд ки мақсад равад ба аёдату аммо барои ҳамеша наравад, ки ман ин чизро худам хостам ки ман гуфтам ман меравам. Баъд наздикони падарам гуфтанд ки мақсад тибқи қонун то 18 вақте фарзандро мепурсанд, хостаи ӯро гӯш мекунанд ва хубтараш монд ба назди модараш равад. Баъд вақте ман ба назди модарам омадам, зиндагӣ бо модар чӣ хел буд? Бениҳоят хуб буд, вале ҳамон сухани падар аз ҳамон айёми синфи 6 хондан дар дили ман монд. Ман аз касе дигар напурсидам, касе ба ман доимо ҳамсари падарам ба ман мегуфт ки амин ту аз инҳон нестӣ, ту шукр кун ки итра мақсад шавҳари ман гирифту ба воя расонду, ана модаратро партофта ба Москав рафта. Ҳамаи ҳамин суханҳо танҳо ман аз даҳони амон моиндарам мешунидам
вале вақте ки ман ба назди модарам омадам, на аз наздикони модарам, на аз худи модарам ман ин суханро нашунида будам ва ягон бор ба ман чунин сухан нагуфта буданд. Ва вақте ки ман ба назди модарам омадам, аллакай ба синфи 9 қадам мегузоштам, яъне оғози дарс буд. Ман синфи 9-ро хатм кардам ва модарам ба ман яъне интихоби касбро ихтиёрӣ дода буд ва ман худ аз синфи 9 баромада ба коллеҷи омури шаҳри Ваҳдат дохил шудам тариқи маркази миллии тести Ройгон ва дар он ҷо вақте ки ман таҳсил мекардам, ҳама он мушкилӣ, ҳама он чӣ камбудие ки буд, модарам мисли кӯҳ дар пуштам буд ва ман бори савол надодӣ? наметавонистам. Аз кадом сабаб ака Рустам ки модарам бениҳоят ба ман меҳрубон буд. Яъне хел фикр мекардам ки ҳамун сухани падар